Некатиҷи салом. Королева салом. Сӯзи тинчи саломатиёт хуб хуш омадӣ. Ман омадам. Хуш омадӣ Нека. Сӯзин хубен? Худо ба шукр сӯз. Али, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом Али. Хуш омадӣ. Рӯзи саиди ҷумъа ҳаматонда муборак боша. Королева обуна шавен мега Али. Якум лайк. Раҳмати калон Алиҷон барои лайкот. хуш бошӣ. Раҳмат. Саломат бошӣ. Нека обунаем. Неким айдигар каналам мегам. Сӯзи хуби апа. Шукронаи Алло сӯз Али. Ҳамиҷода майда гаштем. Королева механдад. Чӣ кади королева? Чӣ ҳол дорӣ? Ҳичи ҳамиҷа шитам. Манам сӯзам. Шумо сӯзен? Худо ба шукр сӯз. Беҳтарин. О, кори беҳтарин ай хидмаи Али. На ҷога дуромадам гуфтам хоб мекунам ки баъд подписчико занг задан ки эфир намекунӣ. Гуфта эфир сар додам. Апаҷон ман мегум бепои қадам будиам. Мегум ман омадам эфир буд шид. Не ин эфирро 45 минута шида охи Меҳрноз. Пиу омадай. Қатъи пистолетш ба худо ҳамаро метарсонае. И пистолети хеле ҳақиқӣ ай ё ки овшапак ай? Апаҷон ира хондам. Ту ахири эфир домадӣ Меҳрноз. Барои аввай мурд. Королева кира обшапака дестӣ? Ҳамара. И ба худо қасам ай и каналмам обунаем да шумо Нека. Ҳозир дидам обунаем. Ба худо дурӯғ намегум. Давно обунаем шумодам. Шумора мегам. Мара? Бо наге ки ай эфир ҳамара сир кадосиям. Мора сир накав. И электронни почтаи мада чӣ хабарои хуш омада боша? Спасибо за заказ. Чӣ заказ кардам? Ман нафаҳмидам. Арифлейм. Тахмина Владимировна, спасибо за заказ. Заказ принят и готовится к сборке. Спасибо. А сколько сумма? 707 рублей. Оплата перед получением. Подводка, тональный крем, маска для волос, шариковый дезодорант. Дета. 48 рублей. Ого, зур. Я 150 мефурушам. Фойдай зур. И набор кружек 4 штуки. 60 рублей. Пакет и новый каталог. К оплате 707 рублей. Беҳтарин.
Меҳрнозам мегӯям фаҳму раҳмати Аллоҳ барои дастгиритон зинда бошен. Созен Меҳрноз мегӯяд: «Ваҳ, королева худо гирад ҷонатам», мегӯяд. Мамати Ҷеки: «Ассалому алайкум дӯстони азиз, худо сӯзи хубӣ?» «Ва алайкум ассалом мамаҷон, сӯзи тинҷи худоҷон, саломатиёт хуб, хуш омадӣ?» «Келини ман сӯзай?» «Мешавад нағзра, королева, ту чӣ хеле сӯзӣ?» мегӯяд. «Нека, шумоам обнаен», мегӯяд. «О, шумоам обнаен, нека?» мегӯям. Ваҳ, инҳо якдигаришона қуддо мегӯянд. О, мо қуддоем. Мама марам таваллуд кунам, духтари марам келин мекунед?» мегӯяд. О, обна шидем, мегӯям. Ҳозир дуо мекунам, мегӯям. Оҳӣ, шукрсоз худо гаштем. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳечи, хоҳарҷонам, ҷа гаштем майда ҷунбида. Меҳрноз мекунам, шукр, 3 бача дорам. Ваҳ, мама, ту 4 кӯдак дорӣ? Духтар, ман фикр кардам, як духтару як бача дорӣ. Бале, тахминаҷон, 3 бача, як духтар дорам. Беҳтарин. Ба худо ман фикр кардам, ту 2 та дорӣ. Худо савфшона зиёд кунад. Агар не раҳмат ждат кунед, ҳоли 4 моҳа таваллуд шавад, ку чӣ мешавад, писар ё ки духтар? Меҳрнозам ҳомиладорам? Беҳтарин. Солдатҳо бисёрам бугӯ. Апаҷон, ҳамин орзуқа чӣ хел мекунӣ? Духтар, ман орзуқа ай ту бипурсам бояд. Орзуқа чӣ мекунӣ? Шир медозӣ, руған медозӣ, бихоҳӣ агар тухм медозӣ, ҳамаро мешӯрӣ, рост карда пухта мегирӣ. Мошоалло, худо соҳу саломат таваллуд кунед. Ҳо, апаҷон, мегӯям. Беҳтарин. Ҳо, тахминҷон, бачаи калоним синфи 5. Зур. Королева гир обшапак. Та агар не худам мешиканам, мегӯям. Раҳмат, апаҷон, мегӯям. Бо дорам, мегӯям. Орзуқаш чӣ, апаҷон? Оҳӣ. Охи орзуқи шарикчаи ку, мегӯям. Охилиша шарикчаша манам намедонам. Шарикчаша намедонам, ман ромбикша медонам. Ҳавай чӣ да бизан? Не, мамаҷон, оли пур нашидай. Нав айдина сар кардем пур кардана. Ай куҷо, оли соати ман 1250 ҳай. Ман 3 моҳ вақт дорам. Мехарам гуфтӣ ба нахаридӣ? Ҳавая харидаистам. Мехарам, насиб боша иншоалло. Апай тахмина ай ҳамин ютуб пул кор мекунен? Ай куҷо? Оли ман ҳичи кор намекунам, барое ки ман оли 1000 нашидаам 1. Соатҳом ҷамъ нашидааст 2. Соатҳот ки пур шава, баъд реклама бояд одамон нагзаронда, мисол тамошо кунанд. Агар хай мумкин бо
ай ба фикрам ки ай просмотрам ҳам ҳаматеҷе ки просмотрат бояд ай 1000 боло шава, баъд хай ячи нимчи кор мекунӣ, ҳавал сари чида хай кам кор мекунӣ. Намедонам ростӣ амихе мегана ки духтаро шунидаму вале яне ки ман ягон чӣ кор накардам. Ҳамин чӣ орзуқаш чӣ охир ман якум бор шунидосиям. Ай орзуқа ютуб да бизан мебинӣ Меҳрноз? Меҳрноз шумо ай киҷо мега Королева ман ай хуҷанд. Орзуқа наход надонед Королева тарафҳои мо да орзуқ нест охи да амо хуҷанд. Кони бодом да барои ки манам орзуқа сини ҳамин вақти шавҳар кардам ку ана ҳамунҷа да орзуқ чӣ фаҳмидагиам. 12 солаи орзуқа медонам чӣ ай. Ай ӯ пеш намедонистам ба худо манам орзуқаш чӣ гуфта мегаштам. Майли тахминҷон мерам аку дар паноҳи Аллоҳ бошӣ. Майли хай мамаҷон хушомадӣ худоҷон келину ман як мачак кардамон. Чак мегем худмон Меҳрноз мега не охи Королева намедонам охи ба худо мега. Аз хуҷанд бошен орзуқа хуҷандиё ба фикрам бурсоқ мегӯянд. Не бурсоқ дигаҳай орзуқ дигаҳай супер пупер. Мега ҳо тахминҷон чанқа бисёр просмотр бошад реклама тамошо кунанд пул кор мекунӣ. Ҳоли яку одам ҷамъ кунию баъди соат ҷамъ куниш баъд бо реклама тамошо кунен. Гуфта чӣ мекунем ака мамаҷон? Бурсоқ мегем. Чак меги Королева. Чак дигаҳай охи. Меҳрноз хуҷанд ай куҷош мега. Супер пупер хиттам ай ҳамо тарафҳои моя. Хато накунам агар. 20 микрорайон мега. Сентри шаҳр мегам. Апа ман рецепти медонина? Ҳо медонам оли ӯ эфири дигари да фаҳмидам. Ман абисвара лекин хуҷанд ба калон шидам. Фаҳмо. Ман аз Панҷакент. Фаҳмо. Тура напурсидем Королева мегам. Аз Панҷакент ҳастай да ҳамун группа Королева. Просто ай даступна ай Панҷакент ай. мо пеши бозори Панҷшанбеба будем. Яке гуфтум охи мегам. Духтарае мега. Ки?
Суперпуперҳо духтарай. Суперпупер илтимос ба ҳамин каналот мада обунаша. Духтарҳо мегам. Просто недоступна духтарай мегум. Ҳо ба да группамон ҳастай Фарзона. Ба группаи мо да ки Королева бача нестай? Мегӯ ягон блогер бачаҳоро қуш кунам бо дав группа. Фаҳмо мега. Королева навистаги гап табин просто недоступна. Просто и доступна гуфтам. Просто недоступна нагуфтам. Ай духтар. Телефони писар ман як аккаунт дорад бас. Королева курӣ? Наход духтарай бача фарқ намекунӣ мегам. И Королева фақат ай Меҳрноз гап мешнавидая? Королева имрӯз дарс данестӣ? Дарс да мегуме салон данестӣ? Як группа кушоен ҳама блогерора доб кунен мега. Не раҳмат телефоном бо памяташ пур шава. Ҳами 25 нафарем ҳавая мегум зиёдӣ ҳай. Меҳрноз ту канал надорӣ? О курум ачкима намондам мегам. Фаҳмо. Салом мурдам. Ман омадам хит кунен мегам. Мюзик. Ин кияй? Тобаген канал дорам ку мега. На Меҳрноз дорӣ ба худо? Соат 15:37 омадам ай дарс мега. Фаҳмо. Ту дар кадом шаҳри Королева ки соатотон инқадр барвақт дер уже бегаҳ шидаӣ? Эфири мада 0 нишон дода истай суперпупер. Намедонам шумо бинен ку духтаро шумо дар чанд нишон дода истай? Кума я бора айсар буромада будро? Мурдум не мардум. Вой ку хонум я барс. Агар не админкаам кур шидае. Хит кардам боби мерган ҳастӣ мегам. Не кам мега. Николай лайк босмаган эканманмы? Ёъ Николай сиз лайк боскан, лекин бу янги эфир. Эфирим 45 минуттан кин вичада кин бошқаттан қойвораман. Ӯшанга кӯрсатмаган сизга. Николай нечи ёштасиз? Королева ай хоб хести чи ҳозир мега. Обнаин мада мега. Ман ба 6 кас ҳаст мега. Меҳрноз не ози омадам ай дарс мега. Мебири созхони Русия гарик наме ё як фаршви мега. Чӣ навис нафаҳмидам. Бошландизма? Бошқаттан бошладам. Ои, худам ята лайка биҷиқамагани. Мада 7 кас нишон дода истай. Ани ман як телефон 10 дигараш 9 мега. Ози дуттай қати суперпупер. Королева ай мактаб чӣ ба гирехтӣ руд лахча мега.
Ника спасибо меган. Королева аймаҳа ира хондам мактаб намехонам меган. Биги силкаи мара сразу боло дамон меган. Оҳи и кия зӯрӣ када истай? 83 ман. А, 83. Понятно. Ме 86. Школа салон красоты мехонам. 7 лайка ба қабидан. Фақат бачаҳоро тоб дода мегардианд. Королева мегӯяд. Ман тоб наметиҳам, худшон тобам метиҳанд. Худоё. Ва ин маймунча каттагариша бинен мегӯяд. Ку ҳамин силкаш як будроми кӣ бошад? Озӣ мефаҳмем кияй. Persian Music. Ҳамин Persian Music мада обуна бошад, манам обуна мешам озӣ. Набошад не. Николай мендан котта екансиз. Озӣ. Бача ту иқа ҳамада обуна шида будаӣ? Худ ман наёфтаистам. Худоё куҷо шид? Не, мюзик ман дар ту нестам. Барое ки мара дастгирӣ намекунад ку дар ина видеоҳом дама удалитш мекунам. Ман дар ту будам, набудам ман намедонам ки нестам ман дар ту. Манам дар ту нестам, ту дар ман нестӣ. Шаҳноза. Аҷои зӯраш қабиден ку апаҷон. Сиздан коттаман мекан. Сиз мандан 3 ёш катта екансиз. Манда связь юғолди. Ман шерда. Давай ман гирехтам обуна давно будам, лекин ӯзи отписка мекунам. Фаршивая дӯст дар кор нест. Мада гап нестай. Не охира па 14 дақати. Ва бача уже отписался. Пожалуйста. Николай.
худ ман дастам дард мекунад барои ҳамин мегам. Королева чӣ бад дурак мегӣ ҳар рӯз бачаҳо то хонатон аз сумката биёрад кӯ? Мебиёрад кӯ мегам. худ ман дастам дард мекунад барои ҳамин мегам. Ман фикр кардам ту шаълӣ. Хато фикр кардаин мегам. Апаҷон бегаҳӣ хато намебинед? Уҷа ҳозир инҷа бед кӯ мегам. Кира мегӯ Меҳрноз? Ман ҳама видеода лайк коммент мондагиам будро як бор бин. Не ки мюзик ман тра тамоман намебинам. Да ягон чиза ман тра дидагӣ нестем. Касе мара дастгирӣ мекунам, ба худо ман ваёра фақат дастгирӣ мекунам. Барои ҳавай ту ки да ман набудаӣ, манам да ту нестам, хай ман подписатся намекунам. Ту ҳам агар шидагӣ нести якумаш, да ман да ту ҳозир рафтам ҷои каналота дидам, ман да ту нестам. Хато фикр кардем. Будро тез бин ки даже комментома уд мекунам. Комменти мондагӣ боши агар коммент намонда боши чиро удалид мекунӣ? Бра мега. Мумкин ба дигар сайтош мондагӣ бошанд. Ман намедонам сайти дигариша ки мара боша, ман любой одама дастгирӣ кардагиам. Хеле ки мара дастгирӣ накунем, да ман подпис ки бекор да ҳамин чи ман бисёр я 100 зиёд одама удалид кардагиам. Чанд вақт шид. Бин якта кам шидӣ. Гап нест, якта кам мешам, 10 зиёд мешам, худоба шукр. Апай тахмина ҳаминҷаем кӯ мега Королева. Королева куҷо шидӣ? Об шапа кадести қати кӯдакои ҳамсоя. номи сайтто нагӯен охӣ. Нека куҷо шидӣ ту? Мюзик чӣ ба дурӯғ мегӯй ба худо? Ту да ман нестӣ. Ман туро якум бора дидаистам. Хай мумкин каналҳои дигартам мумкин шиносум, ман ира надонам. Ман дина номи Королеваи даличкаш пурсидам, ина да тори сарам худовандай дурӯғ бигӯм ки номаш а ёдам биромадай. Худоё. Королева ҳамин ман намеомада, ту ханда намекарди руд лахча мега. Королева ҳамин ман намеомада мега, ту ханда намекарди руд лахча. Оиша мега ин. Дим ба худо аёдам биромада Королева медонӣ? То бу чӣ хеле шидам ки ҳамаи чи аёдам. Охир шумо духтаро дар группа бисёре номи бисёр хай медонам. Номи каналшона нависта мондам, лекин номи худшон аёдам биромад, номашона гуфта будам. Вай Оиша мегад аҷинача гӯ мега. Аҷинача. Не, суратша дидам, аҷинача нестай, духтари хушрӯи Меҳрноз. Тоба аллакай эфир бо 30 минут шидае.
Апаи садоқатам эфир кардем. Рани бандит, ҳай королева. Глани да суратам мега. Сурати хиттай королева. Садоқаташ ки ба унҷа равам камта то оптиям ку мега. Апаи садоқат пазанда. Охи мега. Сурати бобиша мондагӣ мега. Не бобим нестан мега. Королева худо гирад ҷонта. Чӣ дурӯғ гуфтаисти тӯба мега. Рост мегӯм. Апаи тахминаи кӯдакотон канӣ мега. Кӯдаком дар Тоҷикистонай королева. Оли насиб боша ози моҳи сентябрай баҳор да меорам. Дадамаю чамай мегирам меорам. Королева кадом афғонда хизмат кардаисти қарранги негиршидӣ мега. Зато хушрӯям мега. Меҳрноз як силка биёр. И чӣ наиста боша ки ба дили худаш. Салом дӯсти ҷадид, дӯсти моҳир беҳтарин. Ишта чӣ ё ноодамӣ дурӯғгӯ? Гарени хушрӯи ранги пива. ҳози омад ку мюзик. Номаш пеша намедонам чия. На самом деле 2 ҳафта пеш нависонда будай. Намедонам подписатсия кардааст накардааст ки ман надидам охи хидмат дар каналош. Навистааст ки чӣ ина мега ишта чӣ 2 ҳафта пеш не ки чӣ нависта монда мақсад обуна шав гуфта. Ман шидагӣ нестам.
супер пуперами ҷадаи иваҳ марам канал дорам ай хотирам рафтай ку мега меҳрноз ку ябор силката парто кулинария ат аиша ассалому алайкум ҳамада ва алайкум ассалом супер пупер бо эфир кунам ё накунам 1 соат додай намедонам чӣ боша ки 1251 шидай мумкин вай просмотри видеоҳом боша 1 соат аишаҷон сӯзи тинҷи саломатиёт хуб хушомадӣ хоҳарҷон 10 лайк раҳмати калон барои лайкот мондум лайка дӯстан ба лолазоре раҳмати калон омӯзиши ютуб созен тинҷен саломатиётон хубай хушомаден якта дигар кунен апа гап нест соз апаҷон аз шумо пурсем манам созм аишаҷон пешравиҳо чӣ хелае кадоме камент мемонад дастгириш мекунам баъд аз 2 соат бинен канӣ бо метя фаҳмо меҳрноз шидам обунатуда куку чӣ гап шид инҷа ку мегам меша ҳозир эфирро велосипед накардосям чӣ ба аишаҷон имшаб видео мекунам кекс мепазам насиб боша баъд канале тия навбати ту буд ку баъд иншааллоҳ канали тра имрӯз телефони мардакам қатъи сёмка мекунам насиб боша пага мемонам пага ба мебинӣ мактабу сар шидагиҳо аишаҷон амихе чо мекунӣ апаҷон ҳамиқа хабари безеб фаҳмидам бовар ку шаҳноз шаб ними шаба мегӯм ки ман ҳами шаҳнозда чӣ ба занг назадам баъди вай эфире ки қардмо гап зада будем баъди вай бо 45 минута сар додам а ёдам биромадай охе меҳрноз ба худо ман тура дар канали нури калбон дидагӣ будам агар дар ёдат боша меҳрнозу баъд садбарг дар ёдтон боша агар ман ҳамҷа шуморо гуфтамада обуна шавен обуна шиден ман фикр накардам ки ту канал дорӣ ба худо ина королева дамди нашидам королева дади нашидам ина туда имрӯз шидам боз ангулачаҳош майлаш раҳмат гап нест королева ҷугӣ рафтӣ мега ваҳ чӣ бахабар чӣ хабар бошад акум мегам гиҷо шид шаҳноз кӯдаки ҳамсоямон синфи 6 буд бечора вафот кардай тоҷикай 5 минут пас эфир мебара бо айсар сар метим духтаро давоми эфир дил менависам бидроен ҳеҷ ки дар бораи Марьям китоби зиндагиро намедонад ман ҳам шинидам ҳамин гапҳо чиорава Марьяма не ки видео партофтасу далит карда будааст Аиша
ман 3 сол пеш шидагӣ будам шумудам. Ва безеб кӯ меган. Ва паҷонози ай душанбе. Бе занг задан. Дар Тоҷикистон? Фаҳмо, худо раҳматш кунад ба худоӣ. Касал буд? Чӣ буд? Николай, салом. Хезен рафтем фотиҳахонӣ. Муқимҷон Солиев, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Муқимҷон Солиев, ҳамиҷода ҳастӣ? Келдам, хуш келибсиз. 12 лайк, раҳмат Муқимҷон. Ва алейкум салом, мега Меҳрноз. 3 рӯз тасб кадай бечора ҳами қабачаи хушрӯчай. Ба худои хунӯ хӯрда иштаги будум, бо ябора хунӯ хӯрдам. Связ ёқ. Bo'lib qoldi manda. Hozir yana o'chadi, 45 minut bo'ldi. Xudo xolasa yana bitta qo'yaveraman, keyin tamom. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Sizin xubena pe taxmina xudo ba shukr Muqimjon. Xudot so'zi tinji salomatiyot xo'p. Ҳамин ютуб яки канали мара ай телефони ту чӣ кардагӣ набошад тоза. Ҳавай даби подписаться ки ай сар шидагӣ набошӣ. Ман тура гум кардам Муқимҷон. Апаҷон мурдан ёши пирӣ надоштай. Ҳо рост мегӯй ба худо. Муқимҷон ҳайфи омади эфир буд шид. Тақдир надошти ранги ман. Не ҳози бо айсар сар метиём. ҳози 2 минут пас мебура, баъд насиб боша бо даравда 2 минут паси дигар чӣ мекунам, сар метиём. Меҳрноз адошида истай чӣ эфир? Охи эфирро 45 минута шидаги ай Муқимҷон. Омин мегам. Як дарё ишқ дорам. ту балои ту ҳамаи чӣ дорӣ, Шаҳноза. Эфир тамом шудост мега. Бо нарен духтаро. Чӣ ба иқа кам шидай вақти эфирро намедонам. Ҳамин тез 1000 мешудам, ҳамин чиҳои эфиррои ҳамо ютуб қатӣ мекардам зур буд. Меҳрноз мега намерем, мега гап нест Аишаҷон. аъзои баданам хунук шид. И гапа фаҳмидам. Охи ман ябора хунук хӯрдаме. Худо раҳматш кунад ба худо. ҳамон ними дарёи мада наметен ман ҳамуҷа равам сум кор кунам, мегам. Муқимҷон лабай мега. ҳозир як ино ҳози мебура. Хай духтаро агане айсар сартиём. Дур наравен. Эфира до гуфтен я чӣ гистум я мегам. Не